Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба эфири имрӯзаи мо. Баъзе ман силкаша дар группам партом. Так. Ҳама каса созен, тамошобинои азиз. Имрӯз грандиозни бигем суҳбати озод мекунем қадди шумо ва сюрприз дорум ирӯз. Сюрприз дорум барои ҳамаи шумо. Так. Хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Обязательно духтаре ки эфир медорен, сразу лайкҳои хутона бимонен. Лайкҳои хутона бимонен. Вақте ки шумо лайкотона мемонен, уведомления дигарода мерава. овоз соз шуд? Микрофоным мурдай барои ҳамин. Ба фикрам зарядаш тамом шуда чи? Микрофона гирифтам. Бе микрофон овозум паст нестай? Як бори дига попробит мекунам, нашава ба бе микрофон. ози микрофон гирёнай, агар ҳами кара микрофон зарядаш тамом шудагия ба фикрам. Значит, эфири бе микрофон. Пеш аз оне ки эфира сар мекунам, тамошобинои азиз, духтаракои командаи ман, пеш аз оне ки эфирмона сар мекунам, имрӯз рӯзи душанбе, якум рӯзи каталоги мо, каталоги нава барои ҳамаи шумо табрик мекунам ва як гала он духтаракое ки дар командаи ман алҳамдулиллоҳ звания биромаданд, ҳамашона аз таҳти дил табрик мекунам. Худованд боз ҳам ба қуллаҳои баланди компанияи Фаберлик, на танҳо Фаберлик, ба қуллаҳои баланди зиндагирам бирасен духтаро. Каталоги пурбаракат буд. Каталога бениҳоят хуб ҷамъбаст кардем. Званияҳоро вастанавид кардем. Духтарако вастанавид шуданд. Як гала званияҳои нав биромаданд.
консультантҳо лидер шуданд, лидерҳо старший вице-директор шуданд, старший вице-директорҳо ҳамаш директор шуданд, я хелош қариб старший директор шуданд. Алҳамдулиллоҳ, худо ба ҳазорон бор шукр. Ма тамошобино дами коре ки ма дами Фаберлик мекунам, ҳози ма да худ ма бигӯм ҳеч ки бовар намекунад, барое ки и пулам қапидам да дастам, и ҳама корам кардам. Бисёриҳо бовар намекунанд, лекин барои ман нист ҳамаи главный, барое ки он чизе ки аён ҳаст, ҳоҷат ба баён нест, ҳамихел аст. Ва ҳар як каталоге ки ба охир мераса, ҳамун охири каталог ма барои худам хурсанд мекунам. ҳамин занҳо чиро дӯст медоранд? Кани бинависен. ҳамин зан маъно чӣ хелча бояд хурсанд кунад? ина ман смсҳои шуморо хондастам. Омин. Худованд шуморо ба ҳамин рӯзҳо бирасонад. овоз нестай? Тилло. Ана тилло. Ма беҳад тиллоро нағз мебинам. Пештар ман ягон чиз надоштам. Ягон чиз абсолютно. Тамоман ягон чиз надоштам. Вақте ки нав тилло харида сар карда будам, чизои қимат мегирифтам, граммош вазбин мегирифтам. ҳози айваям сер шидам, фақат ба чизи нежни гузаштам. нигоҳ кунед. Браслети дастам бигем 4 граммай, намедонам 5 граммай, ай 20 грамма ба 4 грамма гузаштам. ҳози чизои нежни да гузаштам. Ва ҳар як каталоге ки охир мешавад, охири каталог ман худман хурсанд мекунам. Ва анами рӯзи гузашта ман барои худман чихели чала гирифтам. Шумо дар нишон месем. И необычный чала ҳай. нигоҳ кунед чихели чала ҳай. Ман михели чизоро нағз мебинам. шумо чӣ? оли меган нодида дид, фалон шуд, бесмадон шуд. мотиватсияи худам ба ҳамин тариқ ма бедор мекунам. нигоҳ кунед чалаи гирифтаги мара. ҳозир ман дастам мекунам ҳамроҳи шумо. я параш кушодай хулоса, я паракш тангакай. барои инами чилики мобайним гирифтам, барои ки чиликои ман ғавсай. размери чиликои ман дар тилло магазино чала нест. ё танҳо падзаказан. хулоса ина. диден чӣ хели чала ҳай? анам хели чала гирифтам барои хидмат. тамошобино. ина. и худам хурсанд, и бигем мотиватсияи зиндагӣ зиёдтар, ки дар ҳақиқат ман ҳамин чиза барои худам харидорӣ кардам. ман ҳамин чиза барои худам чӣ хел гӯям шумо да худам хурсанд кардам. бо мотиватсияи корам бисёртар шуд. бо мехоҳам ки боз ҳам бисёртар кор кунам. ман ҳамин худам хурсанд мекунам. ман жда намекунам ки ки мая хурсанд куна, як кас бояд мая хурсанд куна, як кас я чӣ ждат кунам, як кас бояд мада я чӣ роӣ куна. не, ман худам хурсанд мекунам. ва алҳамдулиллоҳ шахсоне ки дар каталоги гузашта званияҳои нав гирифтан, якум звание ки ман мехоҳам бо рӯбарӯи шумо табрик кунам, и апай Гулдаста ҳай. апай Гулдастаҷон, шуморо табрик мекунам боз ҳам ба званияи биромадагитон. так. шояд ози коргарои компанияҳо бисёранд. ман мехоҳам нишон диҳам. Саидова Гулдаста. не. золатой директори компанияи Фаберлик. ман ира видеорам кардам. метонен видеоша тамошо кунен дар канали ютубам, дар статусҳо мондагиам. золатой директори компанияи Фаберлик шудан апаи Гулдаста. апай Гулдаста медонед чӣ хели занакай. соли гузашта вақте ки мо Тоҷикистон рафтагӣ будам, бениҳоят хостанд ки ҳамроҳи ман рӯбарӯ суҳбат кунанд. командаки калонай хели приглашени ҳар рӯз мешава. мутаассифона ҳамаш да рафтан наметонам. ҳамин шумо ҳам хели шудагианд вақте ки одам як гап мега, сразу
ҳамун одама гапш даст мехоҳем ки ҷавоб тиҳед, мехоҳем ки равен ай наздик суҳбат кунед. Лекин бо ҳастай одамое ки мегӯянд, медонӣ ки ҳамун одам дурӯға гуфтасе, бовараш намекунӣ. ва яке аз ҳамун шахсҳо ҳамин апай Гулдаста буд ки вақте ки мара телефон кард ки Саида, ман мехоҳам ки аз наздик бо ту шинос шавам, мехоҳам ки рӯбарӯ ҳамроҳот суҳбат кунам. Ман нав ба командаи ту омадагим, званияи лидерӣ дошт, хато накунам. Ё лидер буд, ё старший лидер буд. Ами соли гузашта якум вохирӣ монда. Ресторани Яккасарой файродкардагӣ буд. Хулоса рафтем, ҳатто қана рафтем, бо аҳли команда рафтем, бо духтаракои команда бисёрӣ будем. Ба фикрам хато накунем, я 6-7 нафар будем. Рафтем, хай шиштем, ман ами хелам ки куҷои қатъи командам равам, ман худам пулша метиҳам. Ман ҳамун рӯз ман медонистам ки апай Гулдаста айшоти худаш мара файрод кардагия. Лекин ман буромадам аямҷо, гуфтам ки ман просто дастшӯӣ мерам. Гуфтам буромадам пулша доданӣ будам ки хит кард. Ки Саида хафа мешам, ман тия файрод кардагиам, ман айшоти худам. Дастархони хеле простой набуд, тамошобино. Дастархон бигем дарозиш як 7 метр буд. Дар рӯи дастархон тамоми нозу неъматҳо буд. Ая шашлик чанд намуд, ая салат чанд намуд, ами хӯрокҳои миллӣ монд чанд намуд. Живая музика да пеш монд. Музика, живая музика. Ҳамихе тамоми бигем ки хеле ресторанои простой набуд. Тамоми шарту шароиташ қатъи ман уже фаҳмидем ки и дар ҳақиқат лидери ҳақиқие, барое ки вақте ки одам барои бизнесаш, барои наставникаш, барои командаш жилет намекуна, ӯ одам лидери ҳақиқие. Вақте ки зиқ мекунӣ, ами ду собунай, ду шампунай мемонӣ, зиқ мекунӣ, амро падаркаро мекунӣ, боз зиқ мекунӣ, худованд ҳечи наметиҳад. Ман тамоми духтаракои командаем ки хоҳ именно наставникшон ман бошам, хоҳ глубина бошам, ҳамашда кадомеш ки закрепленный директоран, ҳамашда чалаву гӯшбори тилло кардагиам. Як хелашда то 3 бора кардагим, як хелашда 2 бор кардагим, як хелашда 1 бор кардагим, но ҳамашда кардагиам, ҳамашда. Ами охирон боре ки Доғистон рафтем, дар духтаракои командаи ман 7 нафар будан, 7 нафар будан, қатъи ман 8 нафар. Мобайншон да старший консультантам буд, директорам буд, серебряный директорам буд, золотой директорам буд. Одама ҷудо кардан дар кор нест. Ҳамашда як хел гӯшбори тилло гирифтум бурдум. Конечно, ваё барои гӯшбори ман муҳтоҷ нестанд, ман медонам. Ҳамашон дастойни занакот, пулдор, хонаи ободдор, хонадор, бизнесдор, званияҳое доранд ки ба пули ман муҳтоҷам нестанд, ба падаркаи ман муҳтоҷам нестанд. Лекин дили ваёра хурсанд кардан и вазифаи ман худам ҳамин характерам. Ина масалан агар як аз хонаи ман бия бигӯя ки Саида қами чиз хушрӯя, мегӯм о маъқуло шуд бигираш. Ами хеле характери ма да. Вақте ки як каса хурсанд мекунӣ, худованд 10 вайное мебиёрад ки худат дарак намеёбӣ. Шумо да ман як мисол меёрам. ин рӯзҳо дар ватсапи ман бениҳоят шахсҳои занҳои бисёр менависанд. Бениҳоят занҳои бисёр менависанд, ёрдам ки Саида кӯдаки касалӣ дорам, ё ки Россия омадагим, шароити пули квартира додан надорем. Бисёри бад менависанд. Беҳад бисёр менависанд дар ҳамин ватсапи ман. Пештар якум боре ки ман дар ҳамин қишлоқ зиндагӣ мекардам, нав пулбадаст шуда будам бигем да, нав пулкоркунӣ дар даромадагӣ будам, пули худ ман аллакай доштам. Дар алов авқот мекардам ки як духтар навист ки апаҷон шум коронавирус шудаё, кӯдаки ширхӯр дорам, шири қоқ мехӯрад, пул надорам ки кӯдак ман шир бихарам. Илтимосат мекунам ҳамин кӯдаки ман дар як шир бихар. Амихе навист, ман бовар кардам, беҳад дилам сӯхт, бовар кардам. Бо гуфтам ки ахеш таборо да куҷоям? Гуфт ки хеш таборам. Ягон кас гуфт дастгирӣ накард. Ман шавҳарам қатъи намемонанд гав занам дар больница ҳай гуфт. Ҳамун момент ами коронавирус бигем ки
по полни программа рафтеста буда, кадоми коронавирус буд, даже ба телефон қатши гап намезаданд. Хел мекардан ба телефон ҳамун касал мегзарад. Чиқа одамо марг да дасти Аллоҳ, бовар кунед. Ягон коронавирус фоидат надора, одамо сиҳату солим мардестиянд. Хулоса майли гуфтам, пулуш рӯй кардам. Ман намегум чанд сум рӯй кардам. Ма пулуш рӯй кардам. Нигоҳ кунед. Шир харид ҳамун рӯз ба кӯдакша, памперс харид, гӯшт харид, продукта харид, омад самбуса кард, бо видео кард, ба мара рӯй кард. Кӯдакша чихел шир харид шадаш бутилка, як тавақ самбуса, кадаги самбусаро сурат гирифт рӯй кард. Ана хирсан шудам, ки ман имрӯз як казда ёрдам карда тонистам. Айбан як чанд моҳ гузашт, может 3 моҳ, может 2 моҳ. Бо навист, апа, ман мехоҳам қати шумо кор кунам. Ман корро фаҳмондам ша. На партов расми паспортча. Апа, ами кӯдаки ман ҳар хела шампуно аллергия дорам, ман мехоҳам ки ту барои кӯдаки мара майда-чайда рӯй кунӣ айфаберлик. Ман гуфтам шуд соз шид? Гуфт ки шум соз шид, биромад, худо ба шукр, раҳмат барои дастгиритон. Шавҳарт агур гуфтам бихара барои кӯдакат. Ман дига мегӯям ки уже ҳамин одаме ки уже високомерный мегира хитча, уже хит мекунӣ. Ҷавобаш надодам. Бо як рӯзи дигаш навист ки апа пули квартирамон нарасидеста, ҳамин пули квартира монда ёрдам намекунӣ? Ба гуфтам ки не, ман пули зиёдӣ надорам. Шавҳарат да муроҷиат кӣ, шавҳарат ёрдамат куна. Ту иқа паст будай, иқа ту одами намешданӣ будай, ман на шавҳарам касал шида буда, на ҳичи. Просто қатъия дугонам шарт кардем ки кани ҳамин сайда одамо да ёрдам мекуна ё намекуна. Ман гуфтам ки ин мада да канса ёрдам мекунад, ман шарта айрӯи ту да дугонам бой додам. Инай шумо хутуна дар ҷои ман монед, ҳамин лаҳза дар шумо хутуна чӣ хел эҳсос мекунед? Нахоҳ ман одаме бошам ки ту ба эҳсосоти ман ба якумш бозӣ кард, ба дуюмаш ба обу рӯи ман бозӣ кард, хиёл кард ки ман ягон беақлам, бесаводам, ё ки ман гуфти амун чизо ки просто мегӯм ҳа, ё ки чорни мекунам. Ман гуфтам ки шид. ҳамон моменте ки галасавоёша ки рӯй карда буд, ман ҳамаша дар як ватсапи дигам сохранит карда будам. Галасавоёша рӯй кардам, гуфтам ки ин галасавоёт ҳаст, видеои кӯдакат ҳаст. ҳози пулои мара бармегардонида картам ки агар не ки инами видеота қатъи галасавоёт, қатъи кӯдакат дар ютуб мебурорум. Ай апаи ҷон, ин кора накӣ ки зиндагим вайрон меша. Гуфта пула дар ҷош гузарондак ман. Зачем инам хали одамо ҳастанд ки мотиватсияи одама мекушанд. Ман дига да ҳеч ка бовар накардам. Баъди ҳамин случай ман дига да ҳеч ки бовар накардам. Ман ҳамон одамое да бо хайру садақа мекунам ки худам медонаму мешиносам шуна. Ҳамин рӯз ман да як занак навистай, сайда ман да срочно пул дар корай, хулоса туда-суда, анами қадар навистай. Ҳамин дидам ки пул дар корай, гирифтам заблокировать кардам, гуфтам би сарма вайрон намекунам. Ая ватсапи дига биромадай. Худо бизаната, худо пула дод бо ҳоли, худо тура чор никуна, худо наме чӣ корат кунад, ту мара чор кунӣ кади, худо тура чор никуна. Охир ҳамин одамое ки дили ниятшон бадай, агаре дар ҳамин кори мо телефон дар кораю, интернет, правильно? Хучон кор намекунанд, пули тайёра хурда омӯхта шудагиянд, хучон кор намекунанд. Як каса агар ки пул биган ӯ одам надод, йиму конец. На очаш мемона, на фарзандош, на дуои рӯзи қиёмат, ҳама дуора мекунанд. Бас кунен. Амин апа охаро ки дама барои пул нанависен. Абсолютно. Бачама ма дохил кардестам, сайда 100,000 срочно дар кора, амира бате ба ма бармегардонам. Бачата пеш аз калон шуданаш фикрша мекарди, кор мекарди, 100,000 пешагӣ ҷамъ мекарди. Сайда 100,000 зиёдӣ надора барои тура бигзаронад. И смс ам буд дар ватсапам. Барои амиқа тамошобиное ки барои пул мара тамошо мекунен, тамошом накунед. Дар ватсапи ма барои пул нанависен. Ман историяти дидам, ту молодец кади, хуб кади, зиндагита дигаргун кади, ту фахри мо тоҷикоӣ, ма да 20,000 дар корай. Ма да хеле подписчик дар кор нестай ки барои пулу мара тамошо кунад. Барои ҳамиқа барое ки дар зиндагӣ шумо муваффақ шавен, чизи бисёр дар кор нест.
عقلی بسیارم در کار نیست، مهنت بسیارم در کار نیست، عذاب بسیارم کشیدن در کار نیست. هر یک کاتالوگی که سر می شود در کمپانی فابرلیک، هر یک کاتالوگی که سر می شود، ما همون شب уже планои хидмат менависам. Инамхе ин каталоги гузаштамай, масалан инами қавдамда ма кор кардам. Якта одама месимша мебинам қаси одам чихе кор мекуна, якта одам худаш мея плюсак мемонам, диде? Плюс мондагиам. Анами одамо ҳама звания бромадан. Ман ном фамилияшона намегум, барои ки гуфтаан ки мо намехоҳем ки ном фамилияи моро дар ютуб бугӣ. Ма дар группа поздравлячон кардам. Да командаи ма Рухшонаҷон закрепленный серебряный директор бромад. 17,000 сомон зиёд, 17,500 сомон бонус гирифт. Ғайр ай ойликаш. Дар командаи ма закрепленный старший директор бромад. Дар командаи ма директорҳои нав бромадан. Апай Гулдаста Золотой директор бромад. Икромова Парвина Рубиновой директор бромад. Аллакай уже 3 бор шуд Рубиновой директор мешава. Худо ба шукр ҳоли нағалтида ай званяш. Так бо ки да командаи ма званиёҳои нав беҳад вице-директорон бисёр буданд. Худо ба шукр старши вице-директорон бисёр буданд. Директорҳои ғалтидагим восстановить шуданд. Алҳамдулилло. Беҳад каталоги бабаракат буд. Ма ягон ҷои секретш нестай. Барои ки ма официальни коргари компанияи Фаберликам, ма зиёда ма аниқ ойлик ма намегум тамошобино. Ҳози пеш аз оне ки ма зиёда мегум, мошаллоҳ биген. Зиёда ай 100,000 сомон ҳар як 21 рӯз пас мегирам. Зиёда ма аниқша ҳоли нагуфтам. Зиёда аз 100,000 сомон ма аз компанияи Фаберлик пул кор мекунам. Ма фақат ба ирси мегуфтам. Ма гуфтам бия бор ма ойлик ма ба тоҷикӣ бинам. Дидам ки ай ба тоҷикӣ бисёр ай 100,000 сомон. Барои ҳамиқа ихали 5,000 сомон, 10,000 сомон мо дар ими 1 соати шиштагим расход мекунам. 1 соати шиштагим дар расходш мекунам барои бизнесам. Бизнеси ки шумо вложения надорен, то баромад нашава, даромад намешава. Баромади бефоида нест. Масалан, инами кушони новинкае ки ма видеош кардагӣ будам. Ҳозир видеои имрӯзама ма тайёр кардагӣ ма напартофтам да сайтам. Моментально неми рӯи одамаку дигар мекуна, болои маршинкаҳоро нест мекуна. Аллакай ма ҳамия видео кардам. Як гала заказ шуд. Як гала заказ рӯӣ кардам. Уже тариқи телефон ма рӯишон кардам. И даже дами падезам я ҳамсояи тоҷик дорум. Ваям омад. Гуфт ки Саида рӯи ма проблем не. Гуфт ҳар крема қабул намекуна. Гуфтам ки майла. Ин амира агар қабул накуна ма маҷбур намекунам. Ма ҳеҷ кара маҷбур намекунам. Барои ки ма айрӯи качествои компаниям фахр мекунам. Гирифт даруш кард. Гуфт ки ҳамин нав неста. Гуфтам навай, просто эфирам да ҳуй кардам. Ма нишон додам ҳамира да тамошобина. Гуфт ки хай Саида ҳамира я та дига ҳамимада заказ кард. Ин имрӯз ака заказаш мекунам. Иншоаллоҳ ба рӯзои ҷумъара меояв мегира мебара. Я ин ки дем краскаҳои Фаберлик. Кадомит ки намедонен, краскаҳои Фаберлик, краскаҳое ки дар салон сари одама краска мекунанд, айваёда ё зуранд. Беҳад качествоаш зурай, асоби намеои новинкаҳоянд. Беҳад качествои анами краскаҳои компания зурай. Метонен шахсоне ки салон доранд муроҷиат кунен, эксперимент кунанд, бинанд, баъд заказои худшона кунанд. Ай ҳаво не, ҳамаш ба доказат. Хулоса, вақте ки пулдор шудиям, камбағалам бошӣ, пулдорам бошӣ, санг хоҳӣ нахоҳӣ ай ҳар ҷо мезананд. Ай ҳар ҷо санг мезананд. бовар кунед. гӯш кардан дар кор нест. Ами гапи мара бигирен, ҳеҷ кара гӯш накунед. ҳозир дар ин ами эфири ма ҳаст одамое ки лаънат мекунанд, ҳақорат мекунанд, гапҳои қабеҳ мезананд. Лекин агар ки ма ҳамин корма бас кунам, пагаҳ як сетка, 1 кило себ айку себ айдарум намедрора ҳичка. Барои ҳамиқа пул чизе ҳаст ки шуморо ай проблема мебурора. У дунёи шуморо обод мекуна. Пула дар ин дунё мо барои у дунёмон кор мекунем.
анамия фаромӯш накунед. каталоги нави мо духи нава нишонтон додум тамошобино. шахсоне ки ай анами рӯз иборатанд, ай 20 май то 9 июн дар компанияи Фаберлик регистратсия мешаванд. ина падаркай первишак, дек сафедкунак, ванашвак, кафелшвак. ҳама чизои дар Корея 1,500 рубл да харид мекунӣ, 20% скидка каси. инами қадар продуксияра бигем ки 1 рубл да меояд, ки бепул ма мегум. 1 рубл чие? айми дай дар падес бро то 5 рубла миёби айзами. бовар кун. бепул. хулоса китобҳое ки ман мехонам, переводчон мекунам ман. китобҳои урусӣ оиди бизнес ман мехонам. китобҳо ма перевод мекунам. анаи ҳами одамое ки ҳами каталог ма бояд қатъиёшон кор кунам. ҳамаша номнавис кардам, личкаҳошонро омадам гап задам. ма корма да таво нағз мебинам ки тамошобино уже барои ма ки чӣ мега, чӣ ки мега, ҳар як грамотниёша дидам ки тамошобино бовар кунед. ман грамотни меган, ман ихе, ман ухе, лекин кори пастигарие ки ваё мекунан ку пастигарӣ ва ман ҳамин бесаводӣ ман эвода боло медонам. ҳар як грамотниёра ки дидам барои ҳамиқа шахсоне ки бовар кунед ба қадри меҳнати шумо намерасанд, тамоман ӯ одама дига ақиб нигоҳ кардан дар кор нест. лидерҳои нав ба нав дар соцсетиҳо ҳоли миллион одамое ҳастанд ки Фаберлика намедонанд чия. ҳамин саҳар хесте ай статус сар куне. статус як видео тайёр куне, нигоҳ куне. як видео ман тайёр мекунам, дар статусу мемонам, дар статуси телеграмам мемонам, ютубам да мемонам, инстаграмам да мемонам. тикток надорам. тикток доштам, ҳозиро ба тикток кор накардестам. тамом контактдам кор мекардам, ҳозиро кор накардестам. тамом инами қассаи да мемонам. ҳар рӯз новичок омадеста, ҳар рӯз регистратсия ҳаст. ками камаш 5 касама да як рӯз регистратсия мекунам. анаки бисёрша бигехтон. некия чӣ таъриф кардим? конечно таъриф мекунам. барое ки ман беёрдам, бепули очам, бепули отам, бепули акоҳом, бепули апоҳом худам дар 3 сол 2 хонаву 1 мошин харидам. ирӯзпага 3-ум хонама мехарам. пулиш тайёра. 3-ум хонама ирӯзпагаҳ мехарам. конечно ман таъриф мекунам. конференсия 6 июл ай духтаро перепутат накуне. 6 июл дар гостиницаи Сиренаи Душанбе конференсияи дуюмини ма танҳо барои командаи худам баргузор мегардад. поздравлениҳо, мотиватсия, бозиҳо оиди кор бо иштироки руководствои компания, бо иштироки менеҷери компанияи Фаберлик Тоҷикистон Ксения Олеговна, руководствои компаниямон беҳтарин зани тилло бриллиант нестанд дар ҷаҳон Молдар Аҳматова, бо иштироки анамин шахсо дар Тоҷикистон конференсияи ма оғоз мегардад. ман бе маслиҳати ин одамо кор намекунам, барое ки ин шахсо он шахсоне ҳастанд ки дар бизнеси ма ҳамавақт дастгирӣ мекунанд мара. чем аяму шахси наздикем ки постоянно санг мезана, миллион тиишам бо ито норозия ҳамун наздиком. барои ҳамиқа бегонаҳо ба қадри шумо мерасанд. командаи худтона бо бегонаҳо бисозен. раҳмати калон. худо ба шукр соз. раҳмати калон. миннатдорам ай ҳамаи шумо тамошобино барои комментариҳо, барои смсҳои навистагитон бениҳоят миннатдорам. барои ҳамиқа одамоне ки рафтанд иншоаллоҳи раҳмон мегарданд то меоянд ки омин Аллоҳ акбар команда уже нест.
барои ҳамиқа бизнесе ки вақте интихоб мекунӣ, сабр карда то охира кор кардан дар кор. Ширинмоҳи қанда асал, худат да гап надорум, худат мошоаллоҳ духтарӣ. беҳтарин духтар дар командаи ма, алҳамдулиллоҳ. Ҳама духтаракҳои командаи ма беҳтаринанд. беҳтарин наставница дорум, беҳтарин команда дорум, зани беҳтарин хидма ҳисоб мекунам, модари беҳтаринам барои фарзандом. Пештар ма дар як ҷангал зиндагӣ мекардам, ҳам авқот мекардам, ҳам кори агарот, ҳам гӯспанд. ҳози ма дигар кори хона намекунам. ҳози худо ба шукр бизнесе ки дорам, ки барои ма шароити додагие, ки ма барома кор гар бигирам. Ман дар хонам кор намекунам, пасуда намешавам, авқот намекунам, лекин ҳар рӯз авқотои дамашқи ба мазза мехӯрам. ҳар рӯз хонааки ма тоза, либосо утӣ кардагӣ топ тоза, бигем ки блеск метиҳад. худо ба шукр, беандоза ҳазорон бор шукр мекунам. зиндагии худма худам беҳтар кардагим, бе ёрдами шавҳар, бе ёрдами падару модар, бе ёрдами апаву бародару дигар, бе ёрдами ягон кас зиндагима нол, ай нол иваз кардагим. ҳичи надоштам. ҳамин вақте ки одамо менависанд ва хта таъриф кардесӣ, ва ту хтаи хеле гуфтесӣ, ман ҳамон момент мефаҳмам ки ман уже достаточно шахсе ҳастам, ки як кас барои ман бахилӣ мекунад. Ман аллакай зинда ҳамин касе ки бигӯяд ки дар ҷонам зади қатифа берлик, иқа гуфтӣ, иқа таъриф кардӣ, ҳамон одам ана ҳамон момент шумо фикр кунед ки шумо лидери ҳақиқие. ана ҳамон момент ман ҳозир ҳамин комментариҳо вапше намедорам. Ман медонам ки ҳама бахилако дар комментария шудагиянд, занҳои хушбахт уже қати ма кор кардестиянд. ҳамон шахсое ки бадбахтанд қати дуоҳошон дар ҳамон комментария шудагиянд, ки ора ба ғайри ман ҳеҷ кас намебинад. ҳамин дуои ноҳақ мебарояд дар осмон, то мехӯрад. Ноҳақай. ноҳақ ин ҳамин одами ҳамимрӯза як галатаро худо чор мекуна, чимчи куна, мегарда ноҳақай меояд аз сари худат мезана. барои ҳамиқа пеш аз оне ки як каса дуо мекуне, фикри худто накуне, фикри зиндагию хонато накуне, фикри баракати хонато накуне, ба як каси дигара дуо куне. дуо кардан дар кор нест. ман худо ба шукр зиндагӣ обод дорум, проблема надорум. аҷоибот компанияда кор мекунам, бизнесе да кор мекунам, ки корш осонай. вақте ки корта дӯст бидорӣ, барои ту ягон мушкилӣ сади роҳ намеояд. ҳар рӯз алҳамдулиллоҳ корон пеш рафтестай, ҳар рӯз навичок омадестай. доходам ҳар як каталог, анами каталог доходи ман 200 000 зиёд шуд. ами каталоги гузашта ман 200 000 зиёд гирифтам. ай доходи постоянне ки ман мегирифтам, доходам зиёд шудестай, худо ба шукр. ҳама бигем анами хе вақте ки одам кор мекуна, хушбахт худша ҳис мекуна, коршам анам хе пеш рафтан мегира. вақте ки зиқиди оҳ и кор накард, иш биромад ай группа, и покинут кард, и салон мара алек нагирифт, и мара и хе гуфт, ҳами зиқ кардан ки гирифтӣ, худованд баракати корта мегирад. ҳами шукрона кардӣ. ҳар як намози хондагитон баъди намоз шукронаи Аллоҳ бихонен. ман ҳамин хе мекунам. ҳар як намозе ки мехонен, баъдаш шукронаи 2 ракат намози шукронаи Аллоҳ бихонен. ҳар як намози хуфтане ки мехонен, баъди намози хуфтан 2 ракат намози таҳаҷҷуд бихонен. кадомет ки бо мехоҳем зиёдтар файзу баракат дар хонаи шумо биреза, 12 ракат намози таҳаҷҷуд бихонен. намозотона дар вақташ бихонен. марҳамат барои шумо баракат. намозоро дар вақташ бихоне, қуръонтона дар вақташ бихоне, фарзандотон қатъиан вақт ҷудо куне. ман саҳар мехезам, ман пештар даже румда нигоҳ намекардам. саҳар мехезам, румда маска мекунам, мешавам хурсанд, настроение на все 100, намозоро мехонам. ман пеш мехезам. ман даже иногда бомдода хонда ба хоб мерам. ими шав мешава, бомдод мешава, мехонам ба хоб мерам. барое ки кор мекунам, корма дӯст медорам. қатъи командам суҳбат мекунам, савол ҷавоб мекунам, саволошонда ҷавоб метиҳам.
беҳтарин компанияда кор мекунам. бовар кунед, беҳтарин компания. вақте ки одам корша дӯст медора, ягон мушкилӣ сади роҳи вай намегира. вақте ки одам хушбахта, хиёл мекунад ки тамоми шахсоне ки дар гирди ваянд ва ё хушбахтанд. так фикр мекунам имрӯза суҳбатам қатъи мотиватсияи ҳамаи шуморо бедор кардам. худованд ҳамаи шуморо хушбахт кунад. боигарии ҳар яки мо дар ҳамин дунё бовар кунед, саломатӣ набоша ҳичи нест. саломатитона нигоҳ кунед. коре ки шумо мерен айсар то бегаҳа дар як ҷо мекунед, на фарзандотонро мебинед, на ширинии зиндагитонро, на шавҳаротонро мебинед. разве ҳамин зиндагие? мери дар як ҷо айсар то бегаҳа кор мекунӣ, ба ин қаък ойликат метиҳанд. ойлике ки вай на кам мешавад, на зиёд. масалан 30,000 30,000, 50,000 50,000. дар ин давру замон ба 30-50,000 зиндагӣ бигем ки хушбахтона гузаронда наметавонем. бовар кунед. барои ҳамин қаъд бизнес, барои худтон бизнеса пеша кунед. ягона коре ки шумо пули нағз ба даст мебиёрен, ин бизнесе ки шумо сардори худтоне. як аз дастари шумо зурӣ намекунад. кори шумо соат надорад. кадом вақте марҳамат, масалан ҳозир ман хоб дорам, мефурам, хоб мерам, ба якчанд соат пас метавонам ки буром кор кунам. бизнеси шумо дар дасти шумоаст. дар ширкати Фаберлик ина нигоҳ кунед, ай ҳама чизи оддӣ. мо на пул влажид мекунем, на пул метиҳем ягон казда. ҳамин рӯз як духтараки командам дар личкам савол додае ки апаҷон гуфтестиян ки дар Фаберлик қарздор мешавӣ, духтаракҳо кадоми заразӣ дорад. компанияи Фаберлик инами ваи ма эфири ман дар канали ютубам сахранӣ шуда мемонад. тамошо кунед. компанияи Фаберлик ҳеҷ қадар қарз наметиҳад ки шумо қарзидор шавед. ягон касда. расми паспорти шумо да ҳеҷ ки дар кор нест. абсолютно. шумо просто номнавис мешавед дар ҳамин ширкат. содаи бад нашавед напаухаро. бизнес ки дромадӣ кор мекунӣ. бизнес ки дромадӣ ҳеҷ кор накардӣ, ҳеҷи пул кор намекунӣ. ҳама ҷода меҳнат шараф аст. меҳнат ки кардӣ, ана баъд пул кор мекунӣ. компания барои ҳар як он шахсе ки дар Фаберлик медурад бизнеси худша оғоз мекунад, чунин тӯҳфаҳо мемонад ки барои мо бизнес кардан осон шавад. масалан мо ягон шахса ба кор даъват мекунем, барои худаш заказ мекунад, ҳам скидка, ҳам падарка, ҳам ӯ одам командаи мо ҳисоб мехӯрад. команда чӣ қадаре ки ту файродаш мекунӣ, чанд қадар команда калон мешавад, айрӯи команда компанияи Фаберлик денежни вознаграждения метиҳад. масалан озина ман фаҳмондасам, ман сабаби ҳозир дамемон сабаби миллионҳо занҳое шудагием ки зиндагии худшон дар Фаберлик дигаргун кардагианд. мара мегӯянд ки ина компанияи Фаберлик 26 сол ки шид ки кору фаъолият дорад, лекин занҳои тоҷики мо аксарияташ намедонистанд. вақте ки ман ютубро омадам гуфтум, уже аксарияти занҳо зиндагии худшона дигаргун кардагианд. шахсе ки мегӯяд ки дурӯғ нагӯ, ту дурӯғ гуфтестӣ, гапои ту дурӯғай, вай шахс дар зиндагиш азобам кашидагӣ нест. вай тайёр хӯрда омадагиай, меҳнат кардагӣ нестай. ягон касе ки пул бига ки натиҳан шаб, мегӯяд ки ё ҳамаш дурӯғанд, ё ҳамаш шайтониянд, ин ҳамҷа қарздор мешӣ. одам меҳнат кашидагӣ, азоб кашидагӣ ин гапа намегӯяд. ин гапа намегӯяд. ина кадоме буд ту дурӯғ мегӯ, гуфт гашта худаш смсша удалит кард. пеш аз оне ки як аз як чӣ менависе, як аз як чӣ мегӯ, 100 бор фикр кунед. 100 бор фикр кунед, баъд бинависед. раҳмати калон духтаро. шуморо худо ай мардакҳои беномуста бисёр додай. раҳмати калон. саломат бошед.
албатта меҳнат ки кунӣ роҳатша мебинӣ. матали мара медонӣ на? То ҷон накани ҷоно накани меҳнат мекунӣ. Вақте ки шумо кор медроен, бизнес медроен, меҳнат намекунен, кор карден пулора мегирен, баъд намефуратона уже пули тайёр гирифта омӯхта мешен, кор намекунен, зуртон меоя. ин кор ба мега ин кор ма да зур омадеста, ма як кори дига барам бикунам, хиёл мекунед да уҷа пул тайёр мондагие, уҷа мере бо ҳолу да и бад мешавад. барои ҳамиқа да куҷое ки одам нарафт меҳнат мекунад. ҳатто агар аҳамият дода боше, ами як ҷо меҳмонӣ мерӣ, мешинӣ, хайна як соат меҳмон як соат зеб дора, мешинӣ, мехӯрӣ, тра меҳмон олиқадр болои сар мегард, дуюм соат уже қадри худа гум мекунӣ. Дар дуюм соат уже худай худат мехезӣ ки қадр ма гум накунам, хурдагита мебарӣ мешувӣ, гудакта намемонӣ раҳ бугарда, ҳамин халай ҳаёт. барои ҳамиқа ира ҳамун одамое мекунанд ки меҳнат мекунанд, меҳнати ба қадри меҳнати худчон мерасанд. худтона беобрӯ накунен. ҳамун худованд саломатие ки додайта ҳамун бойгаритай. дасту пои солим дорӣ, ақл дорӣ, телефон дорӣ, интернет дорӣ, чӣ ба як каси дига пул мепурсӣ? Пули тайёри як каси дигара куҷо мепурсӣ? ҳамун одам худаш ақл дорад, ки да хайр кунад, ки да садақа. хайру садақаи маҷбурӣ ман намекунам. мара худованд дар дили ма дохтагия ки ман даки бикунам. худованди меҳрубон медона ки ман чӣ хел хайру садақа мекунам. 3 сол шуд ки давлати ма боз ҳам зиёд шудестай. ман намегӯм ман ин қадар пула мегирам, анам хел дар даҳанам андозам. Не, никогда. ман барои ӯ дунёмам обод кардан фикрша мекунам. ин дунё ҳичай, ҳар хел мегузарад. ӯ дунё ман обод кардестам. худо ба шукр. ин дунёда уже дастатишна кардам. ҳамин хонама да бастай. 10 хона дар кор нестам. ин ҳамин хона да бастай. Кстати, сеюм хонама барои духтарам гирифтестам. барои 3 фарзанде ки дорам, ҳар 3 хона мегирам. баъд мегем ки мурдан и солу моҳу рӯз надорад. яке гуфта намешавад ки дар ягон ҷо ёши пирӣ надорад. ҳамин ҳар 3 фарзандам хона дошта бошанд, иншоаллоҳ азоб намекашанд. худам азоб кашидам, намехоҳам ки фарзандои ман азоб бикашанд. ҳар сешонда уже хонаҳошон тайёр. усуша ризқдиҳанда худованди меҳрубон. кор мекунанд, зиндагиҳошона худошон пеш мебаранд. фақат дуо мекунам худованд фарзандои мара ба роҳи рост ҳидоят кун. аввал хизматгорӣ дар роҳи исломиш кун, баъд хизматгорӣ падару модараш бигардон. дуои ман ҳамин. ман намегӯм ки падаршон иёра партоф ёрдам намекунад, нигоҳ намекунад, дуои бад кунам. Не, хизматгорӣ падару модаршон кун. падари ман мара нигоҳ кардагӣ нест. а яксолагӣ моя партофтагия. оча мега ҳатто 6 моҳа будӣ, мега нав амихе чорғовак мерафтӣ, дар сари зонуш мешишти, аз сари зонуш тилат мекард. лекин мо барои ӯ дунёмон зиндагӣ мекунем. ман рафтам, падарма хабар гирифтам, пул додам дар дасташ, майдачайдаш кардам. барои ӯ дунё. мара нигоҳ накардай падарам. ман худам қатъи очам азоб кашидам, меҳнат кардам, инам хе калон шудам. барои ҳамиқа ман ҳеҷ маҳал дар пеши фарзандон падаршона ганда намекунам. чӣ хеле буд набуд, падарто намегӯм, калон ки шуден, ихтиёр дар дасти худтонай. мерен, намерен, ихтиёр дар дасти худтонай. ихене ки падаршона сиёҳо када истам. ман бо ҳар бега вақте ки шаб мешавад, ҳазорон бор шукр мекунам, раҳмат мегӯм ба падаршон ки барои ман намихел тифлакҳои зебора ҳадия додай. беҳтарин ҳадияи бебаҳо баҳо монда намешавад барои фарзанд. бовар кунед, сами главни тани сиҳатшон барои ман як давлати калонай. ба ақлишон, чашмои биношон, гӯшои шунавошон, почҳои равоншон, дастое ки ба дастои худшон мехӯранд. ҳамаи иё барои ман як давлати калонай. бовар кунед, ман барои фарзандам ҷонма метиҳам. ман фикр мекунам ҳар як модар барои фарзандаш ҷонша метиҳад. барои чӣ ягоне тамошобиное ки кор намекунен? биёен ҳамроҳи мо дар компанияи фабрили кор кунен, шуморам зиндагитона дигаргун кунен. ҳамаш реални рост, ҳамаша доказат кардагим дар ютуб каналам.
навичокои азиз, духтарои команда, ман гуфтам ки ман ай чӣ кора сар мекунам. Аввал худтона хушбахт ҳис кунен, зиқ нашавен. Шахсе ки шуморо отказ мекунад, барои вай тамоман худтона зиқ накунен. Бинависен. Вақте шумо менависен, ман имрӯз обученӣ гузарондум дар группа. Дар группа обученӣ гузарондум. Кадомед обученӣ мара гӯш кардагӣ нестен, наставникотон муроҷиат кунен. Ай группаи марафон обученияи мара дар группаотон поделиться кунад. Чӣ саволҳое ки дорен, тиен через наставникотон биёран дар группаи марафон партиян, саволотонда дар группаи марафон ҷавоб метиҳем. Кадомед ки чӣ саволҳои конкретние ки дорен, тиен наставникотонда. Оиди бизнес, оиди лични зиндагӣ не, оиди бизнес. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам тамошобино. Раҳмат ки дар эфири мо қарор доштен. Миннатдории бепоёни хидма ба ҳар яки шумо мерасонам. Худованд ҳамаи шуморам ана михел пешрафта куна, хушбахтон куна, сарбаландтон куна. Ҳама вақт муваффақ бошед. Ва командаи азизи ман, барои шумо ман беҳтарин каталога орзумандам. Худованд ин каталогам яке аз каталогҳои фаромӯшнашаванда барои ҳар яки шумо бошад. Барои ҳар яки шумо званияҳои нав хоҳонам. Худованд илоҳи нам кадомитон ки звания гирифтен, ай каталоги анами нав бо ду званиягии дига нав бигирен. Яктагине ранги наставницатон, ранги ман метонистам шумо аймада бо беҳтаринша метонен. Ман ай шумо боварии калон дорам, барое ки наставники меҳнат мекунад барои командаш бояд пример бошад. Ду званияги духтаро, дутаи званияи нав буроен. Ман яке аз орзуҳои ман ана михе конференсияҳои калон шаваю Сайдар Раҷабова, ман ҳама вақт дар ами ряди пеш иштагим да. Чек номер 1 дар ряди пеш иштагим. Ҳами вақте ки ман ами дар ами формое ки калон, форме ки дар Москва ва Тоҷикистон калон мешавад, ман шиштагӣ бо шумо ҳами ай як лав командаи ман чекои 5 миллиона 8 миллиона дар дасташон бурояна ай як лав ман анамихе бигем ки пакетаҳои анамихели чалакҳои тилоқати букетои гулқати поздравлят када фуром. Яке аз орзуҳои ман, худованд илоҳи нам орзуҳои мара амалӣ бигардонам. Ман дуо мекунам худованд ҳама духтаракҳои командаи мара бо чекҳои калон калон дар рӯи саҳна бинамшона, ба чашмои хидма ба ашки шодӣ бирезам. барои ҳаматон муваффақият хоҳонам духтарои азиз. 80 не 90% пешравитон дар дасти худтон аст. ман барои шумо бояд пример бошам. чиба ки дигар структураҳо ай ман пример мегиранд, шумо не. ман бояд барои шумо пример бошам ки сайдатонист чиба мо наметонем, иншолло шуморо метонен. И да анами каталог ҳаматон званияҳои нав аждад мекунам, дуо мекунам дар ҳақтон ки шуморо ҳеҷ кару ҳафта када натонад, танҳо ба пеш ҳаракат кунен. ҷамъбаст мекунам эфирмона. Мода соат ай 12 шаб 20 гузашт дар шаҳри Новосибирск. аллакай намози хуфтан шид. то эфирҳои оянда худованд нигоҳбонтон бошад. бадако буромадан. дар охири эфир одамое ки дуруншон пури сиёҳия биёяд як аз дилша бихарошанд буромадан. хай ладна заблокировать намекунам, пускай ғубори дилшона буроранд. ами одам ки бад шид як каса бад буга ба ҳамун сабук мешава ва ё характершон онсе ки ба ҷоншон омадагия ба ҳамун ҷоншон мебуроя мерава. тамошобино ҳар куҷое ҳастен, худованд нигаҳбонтон боша. хайр.